мавзӯи дигар бо мақсади танзими ҳаракат дар роҳҳо ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуши роҳу нақлиёт дар шаҳри Душанбе аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилӣ амалиёти шартии тартиботи шабона гузаронида шуд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҷиҳати танзими роҳҳои автомобилгарди пойтахт, ҳамлу нақли мусофирон, ҳаракати бехатари ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба таври ҳамешагӣ рейду амалиётҳои санҷишӣ доир намуда, ронандагони қонуншиканро муайян ва ба ҷавобгарӣ ҷалб менамоянд. махсусан баргузории амалиёти шартии тартиботи шабона ки дар кӯчаҳои марказии шаҳри Душанбе ва назди ошхонаву тарабхонаҳо дар қисмати шабона баргузор гардид, то андозаи пеши роҳи қоидавайронкунӣ ва бо овози баланду гӯшхарош халалдорсозии оромии шаҳрвандон гирифта шуд. вале ҳанӯз ҳам баъзе аз ронандагоне ҳастанд ки тартиботро вайрон намуда бо овози баланди гӯшхарош, бо рақамҳои қайди давлатии бегона, бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ҳатто пурра бо плёнкаи сиёҳ рӯйпош намудани қисмати пеши автомашина ба истилои ҷавонон напавал воситаи нақлиёти худро идора мекунанд ки милитсияи шаҳри Душанбе бо баргузории чунин чорабиниҳои профилактикӣ ин қабил қонуншиканҳоро муайян намуд. аз ҷумла зимни баргузории амалиёти мазкур дар марҳилаи навбатӣ танҳо дар як шаб аз соати 20 то 23 маҷмуан 76 қоида вайронкунии дағалеро аз қабили 19 ҳолати беиҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаҳои нақлиёт, 7 ҳолати бо рақамҳои қайди давлатии бегона идора намуданд, 3 ҳолати насби таҷҳизоти садодиҳанда бо садои гӯшхарош. як далели дар ҳолати мастӣ идора намудани автомашина, 3 ҳолати берақами давлатӣ гашту гузор намудан ва 43 қоида вайронкунии дигар дар самтҳои таваққуфи дуру дароз дар қатори дуюму сеюми роҳи мошингард, гузоштани автомашина дар роҳравҳои барои пиёдагардон пешбинӣ шуда ошкор гардида, автомашинаҳо то бартараф намудани камбудӣ ба ҷаримагоҳи муваққатии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас шуданд. ҳолати нигаронкунандае ки дар ҷараёни амалиёти мазкур ошкор гардид, ин ба пуррагӣ бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисмати пеши оинаи автомашина ба истилои ҷавонон напавал мебошад ки ин амал аз як ҷиҳат дидашавандагиро ҳангоми идора намудани воситаи нақлиёт дар вақти шабона халалдор созад, аз ҷониби дигар боиси ба миён омадани садамаҳои нохуши нақлиётӣ мегардад. дар ҷараёни ин амалиёт таваҷҷӯҳи махсус ҷиҳати муайянсозии ин намуд қоида вайронкунӣ равона карда шуд. аз ҷумла ронандагони автомашинаҳои тамғаи Range Rover рақами транзитияш S7224E07 шаҳрванд Саидов Суҳайлӣ, тоҷири хариду фурӯши автомашина, Мерседес рақами давлатияш 1818 VV01 шаҳрванд Азамзода Абдулло, тоҷири хариду фурӯши автомашина, Ford Mustang бо рақами давлатӣ 1966 GG01 шаҳрванд Шарипов Бахтовар, донишҷӯи соли сеюми факултаи гумруки донишгоҳи давлатии Москва, бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ҳатто қисмати пеши оинаи автомашинаи худро ба пуррагӣ сиёҳ намуда дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба сайру гашт машғул буданд ки аз ҷониби гурӯҳҳои рейдии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе боздошту муайян ва нисбаташон протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, ҳолатҳои қоида вайронкунӣ ба пуррагӣ бартараф карда шуданд. ман бо ҳамин автомашинаи худам дар шаҳри кӯчаҳои шаҳри Душанбе сайру гашт мекардам ва автомашинаи ман оинаи пешаш, лабҳои пешаш пурра тонировка буд, напавал буд ва кормандо ва бо номерҳои бегона сайру гашт мекардам ва кормандои бозрасии давлатии автомобилӣ маро дастгир карда ба ҷаримагоҳ оварданд. сабаби боздошташ чӣ буд аз тарафи қонуни зодастош? барои чӣ як луқ мекушид? сабабш дар чӣ? дар ин самт ҳолати нигаронкунандаи дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид, дар хиёбони Рудакӣ, шоҳрҳои марказии пойтахт бо садои баланди гӯшхарош идора намудани воситаҳои нақлиёт ва таваққуфи автомашинаҳо дар қатори якуму дуюми роҳ аз ҷониби ҷавонон аст ки ин амали номатлуби онҳо боиси коста гардидани симои пойтахт мебошад. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Benz рақами қайди давлатияш 1994 UQ01 шаҳрванд Хоҷаев Муҳаммад Ёсин, соҳибкори фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомашина, ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес S-Class рақами давлатияш 2222 PO01 Юсупов Аҳмад автомашинаи худро дар хиёбони марказӣ бо овози баланди гӯшхарош идора мекарданд ки дар ҷараёни баргузории амалиёт боздошт шуданд. ман соҳиби ин мошин аз сабаби овозаш баланд ва шаҳрвандо халал мерасонад, ба ҳамон хотир маро дар шаҳри Душанбе манъ карданд, хатогии худро фаҳмидам,
خطاگی خود را اصلاح میکنم دیگه تکرار نمیشود. کارمندان بازرسی برای چی ما رو بازداشت کردن؟ برای همین آواز بلند گوشخراش در همین میاسه کمبینه دستگیر کردن، یعنی برای آواز گوشخراش. یک خلا میگویند که برای از حساب موتور کلان بودنش همین آواز را میبرد. این دروغ است. همین در گلوشلاشون هم خیلی زسلونکن است که یعنی میزنن از حساب همین آواز بلند میبرد. ضمن سنجش معین گردید که این پدیده نامطلوب با مقصد خودنمایی در بین جوانان به اصطلاح مد شده. هر کدام با این راه میخواهند برتریت خود را نسبت به دیگران نمایش دهند. در نتیجه تشخیص تکنیکی معین گردید که این طایفه رانندگان در قسم دودبروی автомاشین دستگاه‌های ایلاوگی نصب نمودند. در بعضی دیگر автомاشین‌ها دستگاه‌های تنظیم کننده صدای автомاشین به اصطلاح کاتالیزاتور گرفته شده. با چنین عمل ترتیبات و آرامی شهروندان خلالدار کرده می شود. بعد از جریمه بندی اشیای حقوق ویرانکنی مأموری همچون دلیل شیعی مصادره کرده شدند. اینچنین ضمن عملیات مذکور آشکار کرده شد که رانندگان автомاشین‌های تمغه BMW رقم قید دولتی‌اش 0404 SS01 تورسونов алишер صاحبکار رهبر طلبخانه یککسرای، تویوتا هایلندر رقم قید ترانزیتی Y4261Y01 نعیموف دلیر تاجر خرید و فروش автомاشین در وایساهای نقلیات خود رقم‌های قید دولتی بیگانه را نصب نمودند. با این عملشان طلبات ماده 313 کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان را ویران نمودند. قابل ذکر است که سال جاری تجلیل چهاربینی‌های مهم سطح بین‌المللی و تشریف مهمانان عالی‌قدر به جمهوری تاجیکستان مخصوصاً به شهر دوشنبه به نقشه گرفته شده است که از هر یک شهروند مخصوصاً رانندگان وایساهای نقلیات رعایت حتمی و همه‌جانبه قاعده‌های حرکت در راه طلب کرده می‌شود.